Афзоиши масоҳати боғу токзор ва офаридани навъу намунаҳо яке аз роҳҳои таъмини бозори истеъмолӣ маҳсуб мешавад. Салом, бинандагони гиромӣ! Барномаи навбатии «Баракат» аст, тақдим аз телевизиони «Илм ва табиат». Бо мо бошед. Бинандагони гиромӣ, дар замони соҳибистиқлолии мамлакат масоҳати боғу токзор афзоиш ёфт. Дар ин замина низ боғҳои интенсивӣ низ бунёд гардиданд ва ҳамзамон татбиқи барномаҳои давлатӣ дар ин самт имконият фароҳам овард, ки сол то сол масоҳати боғҳо боз ҳам афзоиш дода шавад. Дар ин замина мо суҳбате дорем бо директори Институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон Шарофиддин Кароматзода. Хуш омадед ба барномаи мо. Ва воқеан агар мо ба даврони соҳибистиқлолии мамлакат назар афканем, дар давоми 35 соли соҳибистиқлолии мамлакат ҳукумати ҷумҳурӣ ба соҳаи кишоварзӣ, аз ҷумла соҳаи боғу токпарварӣ, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд ва имрӯз масоҳати боғу токзор низ хеле зиёд гардидааст. Хуб, назари шумо дар ин замина ва дурнамои ин пешравиро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Ташаккури зиёд. Хеле дуруст қайд кардед. Соҳаи боғу токпарварӣ ва сабзавоткорӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз соҳаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад ва рушди ин соҳа барои таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳмгузори зиёд мебошад, чунки ҳамарӯза истеъмоли меваю сабзавот, чӣ дар ҷумҳурӣ ё чӣ барои содирот нигаронкунанда, ин яке аз манбаи ҳам соҳаи иқтисодиёт, ҳам манбаи кор дар соҳаи кишоварзӣ мебошад. Чӣ хеле ки дар солҳои аввали соҳибистиқлолӣ боғу токзорҳо ба 56 ҳазор гектар мерасид ва дар даврони соҳибистиқлолият дар муддати 35 сол ин соҳа ба 207 ҳазор гектар расид, ки ин яке аз нишонаҳои соҳибистиқлолият дар соҳаи кишоварзӣ мебошад, чунки соҳаи боғу токпарварӣ, чӣ хеле қайд кардем, яке аз соҳаҳои сердаромад дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад ва Тоҷикистон низ дар ҷаҳон барои содирот кардан меваҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза машҳур мебошад. Ба ҳамин хотир имрӯз олимону деҳқонони соҳаи кишоварзӣ, хусусан соҳаи боғу токпарварӣ, хело соҳаи пешрафта ба назар мерасад, чунки аз технологияҳои пешрафта бархурдор мебошанд ва масоҳате, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи боғу токпарварӣ ҳамасола татбиқ мешавад, зиёд, ҳамасола зиёд шуда истодааст ва мо метавонем, олимони соҳа, барои татбиқи илм дар истеҳсолот корҳои зиёди илмиро дар якҷоягӣ бо истеҳсолот ба анҷом расонидем. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои татбиқ кардани ин соҳаи боғу токпарварӣ саҳми назаррас дорад. Ва воқеан агар мо ба соҳаи боғу токпарварӣ дар замони соҳибистиқлолии мамлакат назар афканем, чандин барномаҳои давлатӣ амалӣ гардиданд ва татбиқи ҳамин барномаҳои давлатӣ ва барномаҳои соҳавӣ буд, ки имрӯз масоҳати боғҳо афзоиш ёфт ва бозори истеъмолӣ бо меваҳои тару тозаи ватанӣ таъмин ва ҳамчунин иқтидори содиротии мамлакат низ афзоиш дода шуд. Хуб, ин барномаҳо чӣ гуна татбиқ шуданд ва бо кадом роҳҳо тавонистем, ки мо дар ҳақиқат ҳам дар татбиқи барномаҳо ба ҳадафҳои худ бирасем? То имрӯз аллакай оиди ин барномаҳои боғу токпарварӣ се барнома қабулу амалӣ гашт ва натиҷаи ин барномаҳо буд, ки мо тавонистем 207 ҳазор гектар боғу токзорҳо дар тамоми минтақаҳо бунёд кунем, барқарор кунем ва ҳосили фаровон низ ба даст биёрем. Ва имрӯз аллакай барномаи чорум ҳадафи амалигардонда шуда истодааст, ки ин ҳам бошад барномаи боғу токпарварӣ ва ситруспарварӣ мебошад, ки аллакай соли дуюм низ амалӣ гашта истодааст ва ин то соли 2030 идома меёбад. Ҳукумат барои бунёду барқарор намудани ин боғу токзорҳо ин барномаҳоро таҳрезӣ намуд ва мо тавонистем дар ин раванди амалисозии ин барномаҳое, ки дар давраи соҳибистиқлол ба қабул гардида иҷро гаштанд, тавонистем дар боғҳои анъанавӣ навъҳои маҳаллие, ки доштем, барқарор созем ва ҳамзамон боғҳои бунёди интенсивӣ ва суперинтенсивӣ низ барқарор намоем, барои он ки вобаста ба иқлими шароити минтақаҳои боғпарвари Ҷумҳурии Тоҷикистон ва боғҳои анъанавӣ низ ҳосили дилхоҳ медиҳанд ва инчунин боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ, ки вобаста аз масоҳати кишташон фарқ мекунанд, ҳосилнокиашон баланд мебошанд, дар ин барномаҳо татбиқ карда мешаванд. Ва ҳамзамон дар боғҳои бунёди боғҳои ситруспарварӣ, ки низ дар минтақаи ҷануби Ҷумҳурии Тоҷикистон васеъ истифода гашта истодааст, татбиқ гашта истодааст, ин ҳам бошад зироатҳои растаниҳои анор аст, лимон аст, мандарин аст, анҷир аст ва монанди инҳо низ ҳамасола зиёд гашта истодаанд. Ва фикр мекунам, татбиқи ин барномаҳо аллакай роҳи ҳалли худашонро ёфтанд ва кишоварзон инро дарк намуда истодаанд, чунки технологияҳои навин бо истифода бо обёрии қатрагин, чӣ хеле ки маълум аст, ин барномаҳо ҳамашон сарчашма аз вобаста, ки имрӯз дар ҷаҳон тағйирёбии иқлим бесобиқа рафта истодааст ва Тоҷикистону кишоварзони Тоҷикистон низ аз ин берун буда наметавонанд. Ва ин аллакай, бинед, таъсири худашонро низ расонида истодааст. Масалан, боришотҳои кам, боришотҳои борону барф низ кам ба мушоҳида расидааст ё дар мавсими баҳор низ боришотҳои кам низ ба мушоҳида мерасад. Гармии зиёде, ки дар тобистон фаро мерасад, аз меъёр зиёд. Аллакай, бинед, ҳамаи ин дар соҳаи боғу токпарварӣ, на танҳо дар соҳаи боғу токпарварӣ, дар соҳаи зироаткорӣ, чорводорӣ ва дигар соҳа низ таъсир мерасонад. Ба ҳамин хотир мо ин ҳукумат барномаи панҷсолаи минбаъдаро низ пайгирӣ намуданд ва қабул намуданд, ки чунки мо тавонем олимони соҳа дар татбиқи истеҳсолот бо кишоварзон, бо боғдорон навъҳои навро офарида, вобаста ба тағйирёбии иқлим ё камобӣ, таъсири хунук, ҳашароту зараррасонҳо навъҳое офарем, ки ин тағйирёбии иқлимро аллакай алоқамандӣ дошта бошанд. Ва фикр мекунам, ин барномаи чорумро, ки низ дар соли 2030 ба итмом мерасад, дар давоми ин солҳо мо метавонем аллакай навъҳои навро офарем. Дар ин соҳа олимони соҳаи кишоварзӣ, хусусан олимони Институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба ному Шириншоҳ Шоҳтемур корҳои илмии зиёдеро ба анҷом расонданд. Мо тавонистем навъҳои гуногуни дарахтони мевадиҳандаи донакдору тухмакдорро низ ба комиссияи навсанҷии Вазорати кишоварзии Тоҷикистон супоридем. Аллакай як-ду нави мо ноҳиябандӣ гашт. Айни ҳол мо навъҳои зардолу, навъҳои нок, навъҳои себро низ барои ноҳиябандӣ намудан ба комиссияи навсанҷии Вазорати кишоварзии Тоҷикистон супоридем. Ҳадафи ниҳоии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки таъмини амнияти озуқавории кишвар мебошад, саҳмгузор мебошад. Воқеан ҳам, дар замони рушди илму технология ва инноватсия соҳаи кишоварзиро низ бе илму инноватсия тасаввур кардан ғайриимкон аст. Хуб, инноватсия дар соҳаи кишоварзӣ чӣ гуна татбиқ мешавад, бахусус дар самти боғҳои интенсивӣ? Имрӯз бо технологияи пешрафт, технологияи инноватсионӣ, рақамикунонӣ мо наметавонем кадом соҳаеро бошад пешрав бошем. Хусусан агар дар соҳаи боғу токпарварӣ гӯем, агар аз боғҳои суперинтенсивӣ, боғҳои интенсивӣ, ки аллакай онҳо аз ҷиҳати ниҳол, миқдори ниҳол зиёд бошанд, агар масалан боғҳои суперинтенсивиро гирем, аз 1500 то 4000 ниҳол дар 1 гектар, ин ҳам бошад барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ равон карда мешавад, чунки аҳолии ҷаҳон, хусусан аҳолии Тоҷикистон, ҳамасола зиёд шуда истодааст. Ва вазифаи мо олимону мутахассисону кишоварзон ин таъмин намудани ғизо худи шаҳрвандон мебошад, ки бо ҳамин ғизо таъмин намоем. Танҳо мо метавонем бо роҳи технология, инноватсия ва маҳсулоти кишоварзиро бардорем, зиёд кунем. Чунин технологияҳо имрӯз истифодаи обёрии қатрагӣ аст, истифодаи дронҳо аст, коркарди химиявӣ аст ё ғизодиҳӣ аст ё дигар коркардҳо бо воситаи интенсивӣ, ҳамзамон бунёди боғҳои интенсивӣ, суперинтенсивӣ, додани ғизоҳои минералию органикӣ бо воситаи анамин технологияи рақамӣ, ки аз тарафи худи анамин технологияи навин истифода мебарад. Имрӯз технологияи навин зиёда истифода мебаранд. Масалан, ҳолати касалии дарахтонро муайян менамоянд, ҳолати норасоии ғизоӣ, мисол, аз ҷиҳати микро ё макроэлементҳо бошанд, инҳо истифода бурда мешаванд, пайдоиши ҳашароту касалиҳоро муайян мекунанд. Ва фикр мекунам, ин барномаҳое, ки қабул мешаванду иҷро мешаванд, барои бунёди боғу токзорҳо як саҳми муайян мегузаронанд. Ва имрӯз мо низ дар метавонем бо пуррагӣ гуфт, ки кишоварзон барои татбиқи илм дар истеҳсолот бозори худиро низ бо маҳсулотҳои тару тоза, яъне мевадиҳандаю ангуру дигарҳоро дар назар дорам, ҳамчун барои содирот низ равона карда мешаванд. Дар замони соҳибистиқлолии мамлакат тамоми пажӯҳишгоҳи илми тадқиқотӣ кӯшиш мекунанд, ки мутахассисони маҳаллӣ рӯи кор биёянд. Хуб, Институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар ин замина чӣ корҳоро ба сухан мерасонад, то илм дар истеҳсолот бештар татбиқ гардад, мутахассисони ҷавон рӯи кор биёянд, мутахассисоне, ки воқеан бо инноватсия, бо илму техникаи муосир ҳамқадами замон бошанд? Оиди тайёр кардани кадрҳои илмӣ дар Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон корҳои зиёдеро ба анҷом расонда истоданд. Хусусан қабули магистрон, доктор PhD, унвонҷӯён, аспирантон бо маром идома дорад ва бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар назди Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон шӯрои диссертатсионӣ дар соҳаи зироаткорӣ, дар соҳаи селексия ва тухмипарварӣ, дар соҳаи хокшиносӣ, ҳамзамон дар соҳаи ветеринарӣ низ шӯрои диссертатсионӣ, ҳамзамон дар соҳаи иқтисодиёт низ фаъолият менамоянд ва барои тайёр кардани кадрҳои илмӣ саҳми зиёд доранд. Дар Институти боғу токпарварӣ дар соли гузашта низ дар шӯроҳои диссертатсионӣ ҳам дар хориҷи кишвар, ҳам дар дохили ҷумҳурӣ дар назди Академияи илмҳои кишоварзӣ як рисолаи докторӣ ва панҷ рисолаи номзадӣ вобаста ба соҳаи боғу токпарварӣ ва сабзавоткорӣ ҳимоя гаштанд, ки ин яке аз дастовардҳои бузург ба назар мерасад, чунки имрӯз татбиқи илм дар истеҳсолот бояд зиёд бошад, чунки имрӯз бе илм мо наметавонем пешрафти соҳа бошем. Ҳама он дастовардҳое, ки имрӯз ноил гаштем, чӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва чӣ дар ҷаҳон бошад, ҳама ин дастовардҳои илм аст ва ин қадами илм дар истеҳсолот аст. Фикр мекунам, ин натиҷаҳою дастовардҳою дастгириҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои тайёр кардани кадрҳои илмӣ, хусусан тайёр кардани кадрҳои ҷавон, яке аз зинаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. Имрӯз дар Институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон 10 нафар дар магистратура таҳсил доранд, се нафар дар зинаи доктор PhD таҳсил доранд ва се нафар ҳамчун унвонҷӯй идомаи корҳои илмӣ таҳқиқотиашон корҳои илмӣ таҳқиқотӣ бурда истодаанд. Ва фикр мекунам, дар минбаъда низ барои тайёр кардани кадрҳои илмӣ инҳо назаррас мебошанд ва саҳмгузор мебошанд. Ташаккур мекунем барои як суҳбати пурмуҳтаво. Бинандагони гиромӣ, хотиррасон мекунем, ки дар суҳбати мо буданд директори Институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон Шарофиддин Кароматзода, ҳамзамон доктори илмҳои кишоварзӣ, ки дар робита ба татбиқи барномаҳои давлатӣ дар самти боғу токпарварӣ барои мо шумо маълумотҳои муфид ироа намуданд. Барномаи «Баракат» идома дорад, бо мо бошед. Дар замони 35 соли соҳибистиқлолии мамлакат масоҳати боғ токзор афзоиш ёфт ва дар ин боғҳо низ наву намунаҳои хеле хуб офарида шуданд, ки албатта аз заҳмату талоши шабонарӯзии кормандони Институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дарак медиҳад. Дар робита ба ин навъу намунаҳо мо суҳбате дорем бо мудири шӯъбаи мевапарварии Институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон Сулаймон Раҳматов. Хуш омадед ба барномаи мо. Ва воқеан ҳам навъу намунаҳои офарида шудаанд, ки албатта ба минтақа мувофиқ бошанд, мутобиқ бошанд, то ин ки ҳар як минтақаи Тоҷикистон иқлим ва обу ҳавои хоси худро дорад. Хуб, олимони соҳаи боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар ин замина чӣ корҳоеро анҷом додаанд? Барои дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои стратегии мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ, саноаткунии босуръати кишвар бе рушди соҳаи кишоварзӣ ғайриимкон аст. Бо ҳамин дар ин замина, яъне аз тарафи олимони институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткорӣ, яъне офаридани якчанд навъу намунаҳое, ки ба талаботи бозор ҷавобгӯ, инчунин навъҳои серҳосиле, ки ба тағйирёбии иқлим устувор бошад, ба роҳ монда мешавад. Аз ҳамин лиҳоз, яъне барои расидан ба ин ҳадафҳои асосӣ, яъне ба мо лозим аст, ба олимон, ки офаридани навъҳое, ки истифодаи оқилонаи об ва заминҳои корам, технологияҳои инноватсионии ҳозиразамон, агротехникаҳои пешрафтаи ҷаҳон ва инчунин бунёди боғҳои сермаҳсулро бояд ба роҳ монем. Парвариши зардолу Зардолу, навъу намунаҳои гуногуни навъҳои зардолу вобаста ба ҳамин минтақа тавсия дода мешавад, чунки дар ҳамин минтақа дар вақти, мисол, фарз кардем, агар маҳсулотнокии, самаранокии иқтисодии боғҳоро гӯем, вобаста бар ҳамон минтақа бояд самаранок бошад. Мо гуфта наметавонем, ки, фарз кардем, ёни дарахти зардолу дар минтақаи водии Ҳисор намешавад. Мешавад, лекин самаранокии иқтисодии онҳо нисбатан паст аст. Хусусан ба чӣ мақсад паст аст? Ки дар мақсаде, ки дар вақти гули зардолу, мисол, ки шафтолу гӯем, навъҳое ки барвақт гул мекунанд, дарахтони ҷинсҳои гуногуне, ки дарахтҳои мевадиҳанда, ки барвақт гул мекунанд, дар вақти гули онҳо метавонад, ки обу ҳаво номусоид бояд. Яъне дар вақти номусоид омадани обу ҳаво, яъне таъсир мерасонад ба худи гули дарахт ва вақте дарахт таъсир расон, яъне метавонад, ки ҳосилнокӣ паст шавад ё ки тамоман ҳосилнокӣ дида нашавад. Ба ҳамин мақсад тавсия дода мешавад, вобаста ба ҳамон минтақа, яъне мо бунёди боғҳоро ба роҳ монем. Тавсияҳое, ки шумо медиҳед, тавсияи илмиро камтар медонанд. Хуб, имрӯз низ дар минтақаи Ҳисор дарахтони зардолу ва шафтолу ҳаст. Хуб, ин баҳорро чӣ гуна арзёбӣ мекунед ва чӣ гуна омад ва ҳосили мева чӣ гуна бошад? Тавсия дода мешавад, ки вақте ки қитъаҳои наздиаҳолигӣ аст, хусусан барои таъмин намудани худи оила, метавонанд, ки аҳолӣ ҳама гуна дарахт, ҷинсҳои гуногуни дарахтон меода парвариш карда шаванд, ба монанди себ, шафтолу, олу, зардолу дар қитъаҳои наздиҳавлигӣ. Лекин барои истеҳсолот ин умуман самаранокӣ кам дорад. Яъне ба кадом мақсад? Фарз кунем, ки имсол агар гӯем, дар вақти гули зардолу дар минтақаи водии Ҳисор, хусусан минтақаи водии Ҳисор, ки сар мешавад аз як қисми Файзобод, Ваҳдат, шаҳри Душанбе, Турсунзода, худи Ҳисор, яъне то шаҳри Турсунзода меравад, яъне ҳосилнокӣ дар зардолу дар вақти гули зардолу, баъзан зардолуе, ки барвақт гулкунанда буданд, яъне таъсири манфӣ расонд. Яъне ҳозир мо гузашта дидем, яъне ҳосилнокӣ паст ё ки тамоман нест. Яъне ин чӣ сабаб? Сабабе, ки дар вақти гули зардолу, яъне боришоти дуру дароз мешавад, аз ин лиҳоз гардолудшавӣ намегузарад, ё ин ки барф мезанад, хунукӣ таъсир мекунад, ё ин ки боришот агар якчанд саат ҳам бошад, боришоти пуршиддат мегузарад. Вақте ки боришот пуршиддат шид дар вақти гули ҳама дарахтҳои мевадиҳанда, ин яъне ҳамун гарде, ки дар гул аст, ҳамун гард нобуд мешавад, гардро нест мекунад, гардолудшавӣ намегузарад. Ба ҳамин хотир мешавад, яъне ҳосилнокӣ паст мешавад, ки тамоман дида намешавад. Ба ҳамин хотир, яъне, тавсия дода мешавад, ки хусусан дар минтақаи водии Ҳисор, агар имконият бошад, барои боғҳои истеҳсолӣ, боғҳои себ, аз он ҷумла тухмакдорон, яъне себ, нок, биҳӣ ва ҳамчунин олу, навъҳои гуногуни олу мешавад ва гелос, ангур, хусусан ба роҳ монда шавад. Ва баъзан агар дар бораи шафтолуву бодому, агар зардолу гӯем, баъзе солҳое мешавад, ки, мисол, ҳаст, ҳосилнокӣ мешавад. Яъне фарз кунем, соли гузашта, 2025, ҳосилнокӣ дар зардолу хеле ҳосили баланд дод дар ҳама навъҳо ва имсол, мутаассифона, ҳосилнокӣ аз таъсири боришот ҳосилнокӣ паст шуд. Ба ҳамин мақсад, ки дар ҳамин вақти давраи гул, яъне таъсири обу ҳаво, яъне таъсир расон, ҳосилнокӣ паст шуд. Масалан, ҳар сол масоҳати боғҳо афзоиш меёбад ва афзоиш ёфтани боғҳо низ аз ниҳолони стандартӣ вобастагӣ хеле зиёд дорад. Хуб, шумо чӣ тавсия медиҳед ба хоҷагидороне, ки масоҳати боғҳоро афзоиш медиҳанд, ва кадом ниҳолон, кадом навъи ниҳолон дар кадом минтақаҳо бештар кишту парвариш карда шавад? Дар минтақаи водии Ҳисор қариб ҳама навъҳои дарахтон месабзанд, ки фақат самаранокии иқтисодии онҳо дар баъзе ҷинсҳои гуногуни дарахтонҳо паст аст. Беҳтар мешуд, ки, фарз кунем, дар минтақаи водии, агар вилояти Суғдро гӯем, навъҳои гуногуни зардолу, яъне ки дигар себ ҳам, себ ҳам мешавад, мисол, нокҳо ҳам мешавад. Дар, фарз кунем, дар шаҳристон ё ки вилояти ноҳияи Панҷакент, яъне навъҳои гуногуни себҳои зимистона, шаҳри Панҷакент, яъне навъҳои гуногуни себ, навъҳои гуногуни нок, дигар парвариш карда мешавад. Худи дар минтақаи водигӣ бошад, навъҳои гуногуни зардолу, яъне ки самарнокӣ бештар доранд, ҳам барои истеҳсолот, ҳам барои содирот нигаронда шуда мешаванд, ҳам барои таъмин намудани бозори дохилӣ. Беҳтар мешуд, ки ҳамин навъҳои гуногуне, ки барои содирот нигаронда шудааст, бештар, яъне метавонистанд, ки парвариш кунанд. Аммо чӣ тавре гуфта гузаштем, дар минтақаҳои наздиаҳолигӣ бошад, барои таъмин намудани аҳолӣ, бахшид, барои таъмин намудани худи оила метавонад, ки ҷинсҳои гуногуни дарахтони мевадиҳанда парвариш карда шавад. Дар минтақаи водии Ҳисор бошад, яъне ба ғайр аз шафтолу гуфтем, яъне бодом ва зардолу, яъне метавонад, ки инам дар қитъаи наздиаҳолигӣ парвариш кунанд, аммо дар боғҳое, ки истеҳсолӣ ҳастанд, яъне худдорӣ кунанд, барое ки самаранокии онҳо паст мешавад. Дар минтақаи ҷануб гӯем, агар водии Вахш гӯем, ҳама гуна зираатҳои субтропикӣ, яъне ба монанди анор, анҷир, хурмои шарқӣ ва себҳои барвақтӣ, себҳои барвақтӣ низ парвариш карда мешавад, чунки дар вақте ки себи барвақтӣ дар ҷануб, яъне дар водии Вахш мепазад, яъне дар бозор ҳатман ин як нархи хеле ҳам вай дорад, яъне Гирифт ё нархи баланд дорад, метавонад, ки ҳам барои содирот нигаронида шавад, ҳам барои таъмин намудани бозори дохилӣ. Фақат навъҳои барвақтии себу нок метавонад, ки парвариш карда шавад. Ҳамчунин ситруспарварӣ, яъне лиму, афлесун, мандарин ё ки норанҷ мегӯянд ва дигар зироатҳои ситрусиву субтропикӣ парвариш карда шавад, яъне самаранокиаш зиёд мешавад. Дар минтақаи водӣ, мисол, агар минтақаи Кӯлоб гӯем, минтақаи Кӯлоб ҳам ин вобаста минтақаҳои кӯҳӣ дорад, ҳам водигӣ дорад. Метавонад ҳам навъҳои гуногуни себ дар минтақаҳои кӯҳӣ, яъне минтақаи Шамсиддин Шоҳин, яъне Ховалинг, Муминобод, яъне метавонад, ки навъҳои гуногуни себҳои дерпаз, яъне тирамоҳии зимистона парвариш карда шавад. Дар минтақаи нисбатан водигӣ бошад, навъҳои гуногуни хурмо, ангур парвариш карда мешавад. Дар минтақаи водӣ агар Рашт гӯем, яке аз барои парвариши навъҳои себҳои тирамоҳии зимистона ва нок хеле ҳам муфид мебошад ва метавонад, ки дар баробари ин навъҳои ҷинсҳои гуногуни дарахтон мевадиҳанда навъҳои гуногуни олу, гелос, яъне чормағз низ парвариш карданд. Лекин самаранокии иқтисодии себҳои тирамоҳии зимистона ва нок бошад, хеле ҳам баланд мебошад, чунки дар баъзе ҳолатҳо метавонад, ки вақте ки себҳо дерпаз мешавад, дер мепазанд ё ки нок бошад, метавонад, ки бе сардхонаи сунъӣ, яъне бе сардхона онҳоро нигаҳдорӣ кунанд то моҳҳои май. Солҳо нишон медиҳад, ки ҳамин гуна себҳо ҳам муҳлати нигаҳдориашон зиёд аст ва ҳам сифати онҳо беҳтар мешавад. Дар фасли баҳор қарор дорем, ки аллакай дарахтон самар оварданд. Хуб, барои, масалан, самари хубтар додани ин меваҳо, масалан, ба касалию ҳашаротҳо гирифтор нашудани онҳо, ба хоҷагидорон, ба боғпарварон чӣ гуна тавсия медиҳед? Қариб ҳама дарахтон дар минтақаи водии Ҳисор аз гул фаромаданд. Ба хотири нигоҳ доштани меваи онҳо, ғӯраи онҳо, мо метавонем, ки онҳоро бо ғизо таъмин кунем. Яке ғизое, ки дар ин давра тавсия дода мешавад, асосан нуриҳои нитрогенӣ, яъне нуриҳои нитрогенӣ дар селитри аммоний ё ки селитра мегӯем, ё ки карбамид, мочевина мегӯем, ҳатман бояд таъмин карда шавад. Чунки агар дар ин ҳолат мо боғро, яъне дарахтонро бо ғизои маъданӣ агар таъмин накунем, метавонад, ки дар оянда рехтани, резиши меваҳо бисёртар аён шавад. Мо метавонем, ки дар ин давра аллакай агар нурии нитрогенро гӯем, дар ба боғҳо дар ду давра дода мешавад: дар давраи кушодашавии мухча ва дар давраи ғура. Маҳз дар ин давраи моҳи аввали апрел, охири апрел ва июн бояд, ки ҳатман дода шавад. Яъне меъёре, ки нурии нитрогенӣ дода мешавад, агар дар 1 гектар агар мо гуфта гузарем, аз 100 то 120 килограмм модди таъсиркунанда дар 1 гектар мебошад. Ин чи ё селитра бошад, ё чи мочевина бошад, метавонад, ки ба ҳамин меъёрро бояд риоя карда шавад. Лекин дар ду давра гуфтем, яъне 60% дар аввали баҳор, боқимонда бошад, мисол, ки 40% ё 50% бошад, метавонад, ки дар давраи охири моҳи апрел ва июн бояд ҳатман нурии нитрогенӣ таъмин карда шавад, чунки дар оянда метавонад анам нурии нитрогенӣ сабаби, яъне бой шудани ғизо мешавад, яъне дарахтон меваи худро нигоҳ медоранд. Дар ҳолати баръакс, агар бо нурии нитрогенӣ мо нитроген таъмин карда, метавонад, ки дар он дар ҳолати бисёр бастани меваҳо, меваҳо хурд шаванд, яъне шаклашон он қадар, мисол, каҷу килеб мешавад ва ҳосилнокиашон паст ва резиши ғураҳо бисёртар мешавад. Ва дар баробари ин ҳама метавонем нуриҳои комплексӣ ба монанди аммофос, нитроаммофос таъмин кунем. Метавонем, ки мо бо реша нуриҳоро таъмин кунем, бо ғайри решагӣ, яъне ғайри решагӣ бо об пошидан, дар об омехта кардан ва дар вақти андак калон шудани ғураҳо метавонем, ки коркард гузаронида шавад. Яъне меъёре, ки ғураҳоро коркард мекунем, ғайри решагӣ мегӯянд, ба баргҳо пӯшида мешавад. Яъне ин меъёр дар 10 литр об, дар 10 литр об агар гӯем, аз 150 то 200 грамм, яъне дар 10 литр об мо метавонем, ки карбамид ё ки мочевина илова карда ба боғҳо, ки ба дарахтон пӯшидан лозим. Ва воқеан ҳамин агротехникаи парвариш буд. Хуб, дар робита ба он ки, масалан, деҳқонон бар он назаранд, ки агар боришот бештар шавад, масалан, ҳашарот ё шира мезанад, шакарак ба қавли онҳо мегӯянд. Хуб, дар ин замина чӣ бояд метавон гуфт, чӣ тавсия медиҳед ба хоҷагидорон? Дар вақти боришот, вақте ки баъд аз гул фуромадан, ки боришот зиёд мешавад, аз як тараф барои боғҳое, ки дар заминҳои лалмӣ, дар заминҳои шартан обёришаванда, ин ҳам хеле муфид аст, чунки боғҳо бо об таъмин мешаванд, намнокӣ зиёд мешавад. Аз тарафи дигар гӯем, боғҳое, ки дар заминҳои поёнӣ ҳастанд, мисол, дар заминҳое, ки бо об таъмин обёришаванда ҳастанд, метавонанд, ки аз касалиҳои замбуруғӣ ва ҳашаротҳо осеб бинанд. Яъне баъзан касалиҳои замбуруғӣ, ки дар ин давра дар дарахтон пайдо мешаванд, ин касалии қутрак мегӯянд, ки парша мешавад, ки ин аз сабаби боришоти зиёд ва ҳарорате, ки буғе ки аз замин хориҷ мешавад, ҳамин касалӣ авҷ мегирад. Метавонад деҳқонон дар ин давра аз, мисол, препаратҳои ба монанди Скор, Импакт ё ки препаратҳои моеи бордоси 1%, яъне моеи бордоси 1%, яъне ин тайёр карда мешавад дар 10 литр об 100 грамм купороси мис ва 100 грамм оҳак, ё ки метавонад ба ҷои оҳак, яъне сода илова кунад. Дар ин давра фақат купороси мис 1% ё ки бо карбамид, яъне карбамид илова карда, ин ҳам нисбатан камтар, яъне пошида шавад, ба хотири дар оянда осеб надидан аз касалиҳои замбуруғӣ пешгирӣ мешавад. Вақте ки касалиҳои замбуруғӣ авҷ мегирад, аллакай коркард кардани онҳо дер мешавад. Ба ҳамин хотир дар ҳамин давра, вақте ки баъд аз гул фуромадан, бояд ҳатман препаратҳое ки ба муқобили ҳамин касалиҳои замбуруғӣ ҳаст, Хорус ёне ҳаста ё ки Хом ҳаста, метавонад ки коркард кунад ин баробар, ё ки ба зидди ҳашаротҳо бошад, Би 58, Нурел Д ё ки дигар препаратҳое ки Моспилан, Мессенҷер, яъне кор карда бар зидди ҳашаротҳои зараррасон, ё ки дар соли гузашта, мисол, кирми мева, яъне кирми мевахӯрак, яъне плодожорка бисёр паҳн гашта буд дар Тоҷикистон, метавонад ки бар зидди анамун кирми мевахӯрак дар ҳамин давра, дар моҳи апрел, май ҳатман бояд коркард карда шавад, чунки вақти тухмгузорӣ анамун шапараке ки кирми дар мева ҳаст, дар ҳамин вақт, дар моҳи апрел, май тухм мегузорад. Ба ҳамин хотир ҳатман ба боғдорону, мисол, хоҷагирон тавсия дода мешавад, ки ҳатман ин фурсатро аз даст надиҳанду, яъне коркард бар зидди ҳам касалиҳои замбуруғӣ, ҳам ҳашаротҳои зараррасон гузаронида шавад. Тавре шумо ишора кардед, албатта, ин тавсияҳо оид ба боғҳои муқаррарӣ буд. Хуб, дар робита ба боғҳои интенсивӣ хоҷагидорон бояд чӣ корро анҷом расонанд, ки воқеан имрӯз масоҳати боғҳои интенсивӣ низ дар Тоҷикистон сол то сол афзоиш ёфтааст? Ҳама гуна технология ки гузаронида мешавад, хусусан дар тибқи талаботҳои боғдорӣ, ҳам бояд дар боғҳои анъанавӣ, ҳам бояд дар боғҳои интенсивӣ гузаронида шавад. Яъне чӣ тавр? Вақте ки боғҳо бунёд карда мешавад, бояд хоки қитъаи замин ҳатман ташхис карда шавад, ки дар он, мисол, ба бунёди боғ, яъне ба талабот ҷавобгӯ аст, яъне намнокии онҳо дида мешавад, обҳои зеризаминӣ дида мешавад, яъне ғизонокии хок дида мешавад. Инчунин вобаста ба ану минтақа ҳатман бояд боғҳои анъанавӣ бошад, боғҳои интенсивӣ бунёд карда шавад. Дар ин солҳои охир, ки талабот ба боғҳои интенсивӣ хеле зиёд аст, бо мақсади чире гуфта гузаштем, оқилона истифодаи об ва заминҳои корам, яъне гуфта гузаштем, ва бунёди боғҳои сермаҳсул, аз он ҷумла боғҳои интенсивӣ, ҳатман бояд ба роҳ монда шавад. Вақте ки боғҳои интенсивӣ бунёд карда мешавад, ба монанди ан боғи интенсивӣ, ки хеле ки ҳосилнокиаш баланд мешавад, баъд ҳосилнокии замин низ ҳамон қадар, ғизонокии замин бояд таъмин карда шавад. Мегуфтанд, ки, мисол, дар 3 сол як бор илова намудани, ворид намудани нуриҳои органикӣ бо миқдори 300 то 40 тонн дар 1 гектар, ё ки нуриҳои нитрогенӣ бошад, фосфорӣ бошад ва калигӣ, ҳатман меъёри худро дорад, илова карда шавад. Дар боғҳои интенсивӣ бошад, ҳамин хел бояд, ки ҳатман бояд пеш аз бунёди боғ ҳатман дар ҳамин боғҳо нуриҳои органикӣ ва минералӣ илова карда шавад. Ё ки вақте агар боғ бунёд карда шуда бошад, мо метавонем, ки ба ҳар як дарахт, мисол, ба бехи ҳар як дарахт ҳамин нуриҳоро илова кунем. Агар пору бошад, поруи пусида бошад, ба бехи ҳар як дарахт, дар боғҳои агар анъанавӣ бисёртар бошад, мо метавонем вобаста ба ҳаҷми ниҳол, дар боғҳои интенсива, мисол, ба миқдори аз 4 то 6 килограмм агар дода шавад, ҳар сол мунтазам дода шавад. Ҳатман бояд ки пору пусида бошад. Дар ҳолати пору агар тару тоза бошад, метавонад, ки дар ҳолати пусидан, яъне газ хориҷ кардани онҳо ба решаи дарахтон осеб расонад. Ва ҳамин тариқ дигар нуриҳои маъданӣ ҳам бошад, ба монанди нитроген, фосфор, калий, ҳатман бояд сари вақт сол ба сол дода шавад. Ва як чизи дигар, ки вақте ки дар боғҳои интенсивӣ яки супер интенсивӣ бошад, супер супер интенсивӣ бошад, ки ҳосилнокиаш дар ҳолати риоя намудани ҳама гуна қоидаҳои агротехникӣ, метавонад, ки ҳосилнокии онҳо 6-7 маротиба аз боғҳои анъанавӣ зиёд шавад, яъне аз 30 то 60 тонна метавонад 1 гектар ҳосилнокӣ ба даст оварда шавад дар ҳолати риоя намудани ҳама гуна қоидаҳои агротехникӣ. Ташаккур барои як суҳбати пурмуҳтаво. Ва бинандагони гиромӣ, хотиррасон мекунем, ки дар барномаи «Баракат» ҳузур доштанд мудири шӯъбаи мевапарварӣ, Институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, ходими илмӣ Сулаймон Раҳматов. Ва метавон гуфт, ки воқеан агар ба тавсияи олимону мутахассисони соҳаи боғу токпарварии мамлакат хоҷагидорону кишоварзон амал намоянд, итминони комил дорем, ки мева фаровон ва бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ таъмин карда мешавад ва ҳамзамон иқтидори содиротии мамлакат низ таъмин карда хоҳад шуд. Бад ин тартиб мо расидем ба анҷоми барномаи навбатии «Баракат» аз телевизиони «Илм ва табиат». Барномаҳои дигари мо идома доранд, бо мо бошед.